бародарои надар омадан ҳамоҳо дар он такроран надароитон ва бисёр одамо дар WhatsApp навиштагианд. Мисол баъзеҳо менависад ки ин ҷавоб надодани шумо аз рӯи такаббурӣ ҳаст ё вақт надоред гуфта. Борҳо мегӯем ки дар WhatsApp ҳозир зиёда аз 1000 суолое ҳаст ки ҳоло кушодагӣ не, хондагӣ не ақала. Зиёда аз 4000 суолое ҳаст ки хондагию ҷавоб додагӣ не. ҳам ту дидагӣ. Бо баъзеҳош навиштагӣ. Ман ҳозир агар ми як пахши мустақима ҳисоб кунед, мумкин 10 кас 20 кас ба ҷавоб дод шудиям. Яъне 2 соат. Дар 2 соат 20 кас ба ҷавоб дода мешавад. бо овои ман навишта баъзеҳошон аз рӯзи таваллудашон шурӯъ кардагӣ. Майли охир нақл кунед, лекин кӯтоҳтар. Ман ҳамин хонда бо дастаки ҷавоб навиштан бо мушкилтар. барои ҳамин WhatsApp маъзур донитон. Дар WhatsApp нанавистон саволотона, магар ҳам саволои шахсӣ бошад, саволое ки гуфтанаш дар пеши мардум душвор бошад, баъдитон. таъкид мекунем, вале барои ҳамин бародаро касоне ки надаромадан ҳамоҳо дароянд. баъд ному насабкатӣ надароитон. Масалан мана имоми масҷид ҳеҷ гапе надорад. хел номо кити даромадан гиртон. Ному насаби шахсии худатон кити надароитон. Бале.